Салому алайкум бародаро. Ҳозир мо шуморо тарзи подписчик зиёд кардан дар Instagram нишон медиҳем. Аввал бародаро дар Instagram медироем. Ҳозир вақти дар омадем бародарои мо ки бошен, шумо медироем ҷои поиста. Мисол чанд одамо метавонем ки бидироем, одамо ҳамо подписатсия кунем. Мисол Муҳаммад Наимов дар медироем. ҳозир подписчики ва дар медироем. подписчикошо ҳаст одамо анамода подписатсия мекунем. қариб 50-60 одам дар охир подписатсия мекунем. ҳозир баъд аз подписатсия кардан бо ма мегӯям ки чӣ кор кардан дар кор. баъд аз мисол аюдак биромем бо ина мисол мезанем. Бо одама мезанем. Мисол ман 0 грамм задам. 0 грамм ина подписчикои 0 грамм да медироем. ҳамо подписчикои ҳамо дамни подписатсия мекунем. подписчикои да кадем. иншалло бародаро дар канал подписатсия кунед. иншалло видеои нав мебирояд. ҳозир на подписатсия дорем бародаро. бо агар форатон мисол одамое ки бо дига одама 0 грамм биромадем бо ина мисол Умед Таҷван любой одама форат медирои ина подписатсия мекунед. Любойша кадом одаме ки мисол подписчикои бисёр дорад мисол медирои ҳамаи мо подписчикош да подписатсия мекунем. ина мо подписатсия кесем бародаро. ин гуфтагӣ ма 100% намо чӣ ки мешава. иншалло подписчиков зиёд мешава. гарантияш қатъияй. ина бародаро мо подписатсия кесем. ҳоз ба мегӯям бо чӣ кор кардан дар кор нест. шумо фақат яқима такрор кунед. тамом. ина бародаро тамом ки подписатсия кунира. ҳозир медироем кадом одамо моро подписатсия кардаган. ина мисол ҳозир медироем ина Раҷабов 63. ина мисол ина я одамо да подписатсия кард. ина бо я одами дига подписатсия мон кард. ина одамо подписатсия мон кардистан. дар ҷои сообщение ма 5 набис 5 сообщение омад. менависонам. бародаро муҷдат дорем. чӣ мешавад? ина мисол дар чизи ма 1482 та подписчик буд. ҳозир медироем мебинем чандта шид. ина бародаро диромадем. ҳозир мебинем чанд одама да подписатсия кардагай. ина мисол ҳозир камтар. ҳозир ина бародаро. ина бародаро медироем ҳозир я бирга ина. ина диромадем. камтар интернети ма систай бахш бародаро. ҳозир одамое ки подписатсия кардаган ҳамашон мебироянд. интернетам камтар систай бахш бародаро. ина бародаро 3 лайка 13 подписчик. уже ҳаста уже ма 1482
78 ба фикрам буд. ҳозир 497 шид уже бародаро. инам хеле бародаро медроен. Мисол агар форатон чиётон подписок кам одамое ки подписатсия карда бошен кам боша медроен, ҳама одамое ки шиносан шиносиё хитона нево, ҳама одамое ки подписатсия карда бо метавони подписатсия кунӣ, бовар подписатсия ка. Ноз бародаро. Кадом одаме ки мисол ман намешиносам шумо, ҳама одамое ки ман подписатсия кардем бо подписатсия шо мекунам. Ина бародаро подписатсия шо мекунам. инам хеле бародаро. ина бародаро дар канал обуна шавед. Иншоалло бо видеои нав меброям. ҳаракат мекунем иншоалло. муваффақ дастгирӣ кунем иншоалло. бо бисёр видеои нав ба нав рӯзои наздик шумо интизор шавем. хайр дар пanoҳи Аллоҳ бародаро.